Ассалому алайкум, бародаро! Кадоме аз шаҳри Москва ба Санкт Петербурга ё ки аз Санкт Петербург ба любой шаҳрҳои Россия рафтания, муроҷиат кунед дар номерои болои экран. Ин бародаро мебиён, айдаҳани дари хонатон мегӯянд, соқу саломат то ҷоу маконатонро мебаранд, мерасонанд. Аэропорт рафтан, справкаи ковид кардан, расходи лишний. Хубаш, ба ин бародаро занг занед. Касе посылка равон карданиай, занг занад ба ҳамин бародаро, меён, бе ягон дефект, соқу саломат посылкаи шуморо то ҷоу маконатонро мебаранд, мерасонанд. Если вы хотите уехать из Санкт-Петербурга в Москву или из Москвы в любые города России, звоните на данные номера, которые видите на своих экранах. Также вы можете отправлять свои посылки. Касе Қазоқстон рафтане, ба ҳамин бародарро занг занед, меён, аз даҳани дари хонатон мегиранд, то ҷоу маконатонро мебаранд, мерасонанд. Илоҳим, Худованди бузург тамоми халқи муҳоҷирро дар паноҳи худаш нигаҳбон бошад.